дар толори машваратии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ҷаласаи комиссияи ҷамъиятӣ оид ба пешгирии коррупсия баргузор шуд. Дар кори ҷаласа аъзоёни комиссия роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр Қурбонзода Қурбоналӣ Муродалӣ ва намояндаи минтақавии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Ҳисор Раҳмонзода Фаромарз иштирок карданд. Дар оғоз аъзои комиссия сартабиби беморхонаи марказӣ Тоҷиддин Ятимов доири паст кардани шиддати кирдорҳои коррупсионӣ дар беморхонаи марказӣ баромад карда, доири нақшаҳои иҷрошудаи бандҳои стратегия дар 9 моҳи соли 2018 назди иштирокдорон гузориш дод. Оид ба пешгирии амалҳои коррупсионӣ дар беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода ба маълумоти шумо мерасонам ки баъди ворид шудани стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 бо фармоиши сартабиб аз 5 августи соли 2016 комиссияи ҷамъиятӣ ташкил ва нақшаи чорабиниҳо тартиб дода шуда аз рӯи он як қатор корҳои зидди коррупсионӣ иҷро гардиданд. машваратҳои корҳои таблиғотӣ ташвиқотӣ баъди пешгирии амалҳои зидди коррупсионӣ гузаронида шудаанд. дар беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода комиссияи муошират бо беморон ташкил карда шудааст ки тамому арзу шикоятҳои беморон шаҳрвандон дар комиссия дида баромада мешавад ва аз рӯи имконият ҳалли худро меёбад. дар 3 дармонгоҳи беморхона 3 адад қуттии барои арзу шикоятҳои шаҳрвандон гузошта шудааст ки то имрӯз фақат як пешниҳоди шаҳрвандон бо қуттӣ ворид шудааст ки ин ҳам бошад барои ташкил намудани ташхиси шабонарӯзии ултрасадо мебошад. дар девори роҳраи беморхона як адад овеза оид ба пешгирии коррупсия овехта шудааст. инчунин телефонҳои боварии сартабиби беморхона дар қабулгоҳи беморхона навишта шудааст. ҳамарӯза дар ҷаласаҳои пагоҳирӯзӣ бо иштироки муовинон ва сармутахассисони беморхона дар назди сартабиби беморхона оид ба масъалаҳои мазкур аз ҷониби сартабиб гуфта мешавад. аз ҷониби муовинони сартабиби беморхона дар мавзӯи мазкур дар ҷаласаҳои пагоҳирӯзӣ ҳамарӯза бо иштироки мудирон ва арзи натурни шубҳаҳо ба рӯзҳои ҷумъа ва ҳафта бошад бо иштироки сартабиби беморхона дар ҷаласаҳои умумбеморхонагӣ такрор ба такрор таъкид карда шуда дар протокол инъикос мегардад. моҳи феврали соли ҷорӣ маҷлиси умумии коллективи меҳнатии беморхонаи марказии шаҳри Турсунзода бо иштироки коркунони шӯъбаи агентии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаҳои водии Ҳисор дар шаҳри Турсунзода оид ба пешгирии амалҳои зидди коррупсионӣ гузаронида шуд. сипас менеҷери кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ Шавқат Дӯстов дар бораи корҳои фаҳмондадиҳӣ ва пешгирии амалҳои коррупсионӣ баромад кард. ном бурда гуфт ки дар якҷоягии намояндагони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияҳои тобеи марказ корҳои фаҳмондадиҳиро бештар намуда пайваста сайъу кӯшиш менамоем то ки дар марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ кирдорҳои коррупсионӣ аз байн бурда шавад. то имрӯз дафтари арзу шикоятҳо ҳаст. масъалаи коррупсионӣ то имрӯз шикоятҳо нашуданд. дар оянда умедворем ки ҳамин ҳолатҳо рух намедиҳад. роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Турсунзода Қурбонзода Қурбоналӣ Муродалӣ аз аъзоёни комиссия хоҳиш намуд ки оиди ҷонок намудани корҳои таблиғотӣ ва пешгирии кирдорҳои коррупсионӣ дар соҳаи маорифу тандурустӣ, заминсозиву молия, инчунин дар тамоми корхонаву ташкилот новобаста аз шакли моликият, вохӯриву машваратҳо дар самти пешгирии кирдорҳои коррупсионӣ ва паст кардани шиддати он машварату мулоқотҳо доир карда шавад. дар тамоми масоили таълимӣ ҳатман бо ҳамаи ҳарфҳои калом компютерӣ телефонҳои боварии шӯъбаи маориф худи шахсан мудири шӯъбаи маорифа насб кунад то ки мардум тавонад ки озодона ба масъалаҳои камбудие ки дар масоили таълимӣ мешавад то мактабӣ мешавад ба ҳамин худи роҳбар яъне мақоми болоӣ муроҷиат карда тавонад. доири масъалаҳои баррасишуда дар самти амалҳои коррупсионӣ ва пешгирии ин гуна зуҳуроти номатлуб миёни иштирокдорон саволу ҷавоб ва мубодилаи афкор сурат гирифт. Турсунзода Рустам сардори раёсати молияи шаҳри Турсунзода низ доири даст кашидан аз хароҷотҳои зиёдатӣ ва пешгирии амалҳои коррупсионӣ баромад намуд. раёсати молия таҳияи бюҷет изоиши бюҷет пешниҳод шудааст ва ман ҳамеро илова кардан мекунам ки дар давраи 9 моҳи соли ҷорӣ бо назардошти он ки соли гузашта бо таъсири омилҳое ки мо пеш гуфта гузаштем иҷроиши нақшаи бюҷет соли 2017 иҷро нашуда буд ва қарздории музди меҳнат ба миён омада буд. новобаста ба ин дар 9 моҳи соли ҷорӣ аз ҷониби ҳамаи мо бевосита аъзоёни комиссияи муқовимат бо коррупсия бо роҳбарии раиси шаҳр
барои иҷроиши нақшаи бюджет гурӯҳи кори фаъолият карда дар 9 моҳ нақшаи бюджети шаҳри Турсунзода 102% иҷро гардид ва вобаста ба ин мо тавонистем ки аз қарздории музди меҳнат бароем. Ва имрӯз мана 29 октябр аст, мо мо ҳисоботҳои пешниҳод кардага гирифтем. Аллакай музди меҳнати моҳи октябр 60 ташкилот музди меҳната гирифт. Ин аз чӣ оварда мерасонад? Рости гап камакакам вақти зиёд равад, гуфта мегузорам ки бевосита бо назардошти худдорӣ кардан аз хароҷотҳои дуюмдараҷа, бевосита аз дигар хароҷотҳое ки аввалин дараҷа нестанд, мо худдорӣ карда дар давраи 9 моҳ тавонистем аз қарздории музди меҳнат бароем. вобаста ба фаъолияти муқовимат бо коррупсия комиссияи маҳаллӣ, комиссияе ки дар шаҳри Турсунзода дар раисни молия фаъолият мекунад, ҳама вақта ҳар ҳафта мо дар ҷаласаи кори вобаста ба бандҳои протокол иловатан ба мақомоти иҷроия комиссияи ҷамъиятӣ ва комиссияи ҷамъиятӣ вазорати молия ҳисоботҳо пешниҳод карда истодем. Доир ба самтҳои хароҷоти бюджети шаҳри Турсунзода, доир ба иҷроиши нақша ҳама ҳисоботҳо ҳастанд. сипас нозири калони пешгирии коррупсия дар ноҳияҳои водии ҳисор Раҳмонзода фаромарз баромад карда аз аҳли нишаст ва аъзоёни комиссияи мазкур хоҳиш намуд ки дар ин самт фаъолияти худро ҷоно карда доири пешгирии кирдорҳои коррупсионӣ бетараф набошанд. ҷаласаи навбатии аъзоёни комиссия ва мубориза бо коррупсияи назди мақомоти маҳаллии шаҳри Турсунзода дар фазои ошкорбаёнӣ доир гашта ба кори худ ҳусни анҷом бахшид.